салом, барномаи хабар барои ту манзури шумост. вақтҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои зиёде оид ба фиреб хӯрдани мардум аз ҷониби гурӯҳи қаллобоне ки дар онлайн мағозаҳо тариқи пардохти ғайринақдӣ ба миён омадааст. он нафароне ки ба сомонаи сомонтиҷӣ молу хизматрасониҳояшонро ба фурӯш мегузоранд аз ҷониби қаллобон ба доми фиреб фаромада истоданд. суҳроб мегӯяд ки амакаш яке аз сокини шаҳри Душанбе автомобили хешро тариқи сомонаи сомонтиҷӣ ба фурӯш гузошта буд. баъди чанде як нафар дар WhatsApp бо рақами +7985 719 3060 тамос гирифта гуфтааст ки ба наздикӣ меҳмони Душанбе мешавад ва барояш мошин лозим асту автомашинае ба фурӯш гузоштаи амаки Суҳроб писандаш омадааст. баъд хостааст ки як қисми пулро ба корт интиқол диҳад ва боқиро дар Душанбе пардохт намояд. қаллоб аз он нафар хоҳиш кардааст ки то ҳар ду тарафи корташро акс бардошта ба ӯ фиристад. амаки Суҳроб низ ин корро анҷом додааст. баъд аз он қаллоб талаб кардааст ки ба телефони амаки Суҳроб як рамз меояд ва он рамзро ба вай фиристад то ин ки маблағро интиқол диҳад. амаки Суҳроб рамзро мефиристад, вале аз сабабе ки корт миллӣ буд қаллоб натавонист ки пулро берун кашад. ба гуфтаи Суҳроб амакаш миёнсол асту корбурди кортро дуруст намедонад ва рақами Суҳробро ба қаллоб додааст. ба Суҳроб низ занг зада хоҳиши додани рамзро мекунаду баъди чанде ба Суҳроб рамз меояд ва дар он чунин навишта буд: никому его не передавайте. ӯ низ зуд пай мебарад ки он нафар фиребгар асту мехоҳад онро ба доми худ кашад. қаллоб аз пай бурдани Суҳроб аз фиребгарии он фаҳмида зангро қатъ мекунад. Алифбонк низ аз афзудани қаллобон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳушдор медиҳад. ба эълонҳо оид ба бурд кардани маблағ ва роҳҳои осон пулкоркунӣ бовар накунед. ба сайтҳои шубҳанок надароед ва рамзу рақами корди худро ворид накунед. аз ҳама муҳимаш SMS рамзҳоро ба ҳеҷ кас нишон надиҳед ва дар сайтҳо низ ворид накунед. оё шумо аз ин ҳолат огоҳ доштед? агар не, пас аз маслиҳати мо истифода баред. агар ҳа, ба дигарон низ ин видеоро паҳн кунед. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. дӯстони азиз, то хабарҳои оянда зираку ҳушёр буданро фаромӯш накунед. то хабарҳои оянда. худо ёратон.